густариши ҳамкориҳои гардишгарии Эрон, Тоҷикистон ва Узбекистон. русия аз Узбекистон барои кор дар саноати сабук коргар қабул мекунад, аз Тоҷикистон не. акнун дар Русия муҳоҷирони ғайриқонунӣ ба воситаи системаҳои иттилоотӣ ҷустуҷӯ ва пайдо карда хоҳанд шуд. Тоҷикистон ҳуқуқи намоиши телевизионии бозиҳои ҷоми ҷаҳонии футболро ба даст овард. Эрон, Тоҷикистон ва Узбекистон бо ҳадафи рушди ҳамкориҳои гардишгарӣ ва ширкатҳои мусофиратӣ беш аз 50 санад имзо карданд. ба гузориши хабаргузории ИРНА, ин тавофуқот бо ҳадафи ҳамкории ҷадид байни ширкатҳои мусофиратӣ ва гардишгарии Эрон, Тоҷикистон ва Узбекистон дар шаҳри Душанбе анҷом гирифтааст. санадҳои ҳамкорӣ дар бахши гардишгарӣ тавассути Муҳаммадтақии Собирӣ, сафири ҷумҳурии Исломии Эрон, Тоҷиддин Ҷуразода, раиси кумитаи рушди гардишгарии Тоҷикистон ва Эргашшоҳ Исматов, сафири Узбекистон дар Тоҷикистон имзо шуд. намояндагони се кишвари муаррифии фарҳанги миллӣ, одобу русум, ғизоҳо ва нӯшиданиҳо, таърих ва мероси фарҳангии ғании мардуми Тоҷикистонро заминасози рушди гардишгарӣ унвон карданд. мақомоти Русия тасмим гирифтанд воридоти муҳоҷиронро аз Узбекистон барои кор дар саноати сабук ташкил кунанд. қаблан шаҳрвандони Узбекистон танҳо барои кор дар сохтмонҳо ва кишоварзӣ даъват мешуданд. ба навиштаи нашрияи «Российская газета», Русия аз Узбекистон 10 000 коргар барои кор дар саноати сабук мебарад. вазорати саноат ва савдо бояд феҳристи корхонаҳои саноати сабукро таҳия кунад, ки ҳаққи ҷалби муҳоҷирон аз Узбекистонро доранд. қайд карда мешавад, ки муҳоҷирон на фақат аз муоина ва эмгузаронии зидди коронавирус, балки аз муоинаи тиббӣ низ бояд гузаранд. яке аз самтҳои асосии лоиҳа интихоби мутахассисони соҳаи саноати сабук мебошад. ин ҳам дар ҳолест, ки ҳарчанд Тоҷикистон созишнома бо Федератсияи Русия дар бораи ҷалби муташаккилонаи коргарон ба фаъолияти меҳнатии муваққатӣ дар қаламрави Федератсияи Русия аз 16 апрели соли 2019 дорад, танҳо шумораи ками муҳоҷирон ҷалб мешаванд. аксари онҳо дар ҳайати тими ҷалбшуда ба Русия мераванд ва баъдан ба далели кам будани маош ё таъхир аз корашон фирор мекунанд. вазорати корҳои дохилии Русия тарҳи қонунеро омода кардааст, ки тибқи он муҳоҷирони ғайриқонунӣ ба воситаи системаҳои иттилоотӣ ҷустуҷӯ ва пайдо карда хоҳанд шуд. таври хабаргузории русии ТАСС бо истинод аз Департаменти иттилоотии вазорати корҳои дохилии Русия иттилоъ медиҳад, дар лоиҳаи қонун истифодаи густарда аз имконоти системаҳои муосири иттилоотӣ ва абзорҳои махсуси ҷустуҷӯи муҳоҷирони ғайриқонунӣ пешбинӣ шудааст. гуфта мешавад, дар лоиҳаи системаи нави иттилоотӣ тағйироти мунтазами механизмҳо ва режимҳои муҳоҷират, аз ҷумла усулҳои назорат аз болои шаҳрвандони хориҷӣ пешбинӣ шудааст. аз ҷумла дар лоиҳаи қонун ҷорӣ намудани шартномаи вафодорӣ, феҳристи корфармоёни бевиҷдон, инчунин даъват ва қабули шаҳрвандони хориҷӣ барои кор ва дигар самтҳои назоратӣ пешбинӣ шудааст. Тоҷикистон ҳуқуқи намоиши телевизионии бозиҳои ҷоми ҷаҳонии футболро, ки аз 20 ноябр то 18 декабри соли 2022 дар Қатар баргузор мешавад, ба даст овард. ба иттилои амидховар, дӯстдорони футбол дар Тоҷикистон метавонанд бозиҳои ҷоми ҷаҳонии футболро тавассути шабакаҳои телевизионии варзиш ва футбол мустақим тамошо кунанд. ёдовар мешавем, ки чемпионати навбатии ҷаҳон дар 8 варзишгоҳи 5 шаҳри Қатар баргузор мешавад.